6 талаба бача маҷбур кардан ки биёин челленҷ кунем. 1 2 3 сар кардем. Саросима нашавед, тез хӯред. Се каси дигар 10 сӯмӣ ноумед накардем. Челленҷи навбати ходухӯрӣ бо мактаби 21 талабор. Салом те. бачаҳои мактаби 21 ҳамаашон дар челленҷи навбатӣ иштирок мекунанд. Челленҷи имрӯза ходок. Касе якум ходок мехӯрад. Ҷои аввал 50 сомон, ҷои дуюм 30 сомон ва ҷои сеюм 10 сомон. Ва дигарое ки ҷои чорум, панҷум, шашум мегиранд ходок ошава. Шумо розие? Офарин, офарин. Мо дар ходокхонаи ватан ҳузур дорем. ходок галерӣ. Ана инҷа мо ҳозир 6 ходок фармон додаем. Баъд аз 6 ходок ин 6 нафар талаба бача ба челленҷи ходокхӯрӣ шурӯъ мекунанд. Мо аз мағозаи Борис баромадем. Я ои арсикола гирифтем. Светофорро нигоҳ мекунем, баъдан мегузарем. Посольствои Туркия, сафоратхонаи Туркия. Тамом сав шуд, рафтем ба шумо. дӯстони азиз, мо дар тарафи кинотеатри ватан, яъне ки ина сафоратхонаи Туркия ҳузур дорем. Инак челленҷи имрӯза ходок бо мактабхонаҳои мактаби рақами 21 ноҳияи Шомансур 6 талаба бача маҷбур кардан ки биёин челленҷ кунем. Не гуфта натавонистам. номи шумо? Муслимҷон, Азим, Аҳмадҷон, Рӯҳло, Мустафо, Суҳайб. офарин. ба ҳамаи шумо муваффақиятӣ хоҳонам ва ходокҳоро тайёр кунед. ҳозир саъатро эълон мекунем. марҳамат. оли тайёр шед, нахрем бу. челленҷи имрӯза ходок. ҷои аввал 50 сомон, ҷои дуюм 30 сомон ва ҷои сеюм 10 сомон. ба ин талаба бачаҳо муваффақиятӣ хоҳонам. шумо тайёред? 1 2 3 сар кардем. саросима нашавед, тез хӯред. офарин, офарин. ҳаракат кунед ки дар гулӯҳотон намонад. мактаби 21 ба пеш ҳама вақт. ходок чӣ хел аст? бомаза аст? саросима нашавем, бо дар хуртуқотон намонад. офарин, офарин. нома чӣ? Мустафо. Мустафо мақоми аввалро гирифт. кани? офарин. дуюм. номи ту? Суҳайл. Суҳайлҷон мақоми дуюмро гирифт. офарин, анаин. офарин. нома чӣ? Азим. Азимҷон мақоми сеюмро гирифт ва чоруму панҷуму шашумам гӯем мешавад. Чоруму панҷуму шашум ба буридага панҷуму шашум. офарин, офарин. номи ту чӣ буд? Аҳмад. Аҳмадҷон панҷум. номи ту? Рӯҳулло. шашум. хай ман мехостам ки ҳамат бибурен, аммо хай ин ҷои якум, дуюм, сеюм аст. марҳамат. 50 сомон ба Мустафо мақоми аввалро гирифт. якум ходокро тамом кард. ва мақоми дуюм номи ту? Суҳайл. Суҳайлҷон ина 30 сомон ба ту. ва мақоми сеюм ки буд? Азим. Азимҷон 10 сомон. ба ҳамаи шумо муваффақият, сарбаландӣ ва се кас монда. Се каси дигар. майли, се каси дигар инама 10 сӯмӣ бигирем. се каси дигар 10 сӯмӣ ноумед накардем ва ходокҳои хурдагӣ ба шумо ошавад. ба ҳамаи шумо муваффақият, сарбаландӣ. мактаби 21 буд. офарин. чӣ хел буд бозӣ? бозӣ ҳама сер шудем. ана ки ҷунаҷон анеми ова бигирен, баъд ходок бизанен. инам барои шумо ош шавад. ош шавад, ош шавад. дастҳо пур аз пул ба хона бармегарданд. офарин. баъд аз ходокхӯрӣ ҳама ҳуҷум ба кола доранд. ман гуфтам ту тирсиқа ки зури якум мехӯре ки хай ака мумкин сер буди имрӯз. ака оста, конечно оста. ёрам оста хурдания ки сахт мехӯрдем. хайш гамни ход. сета? офарин. хай
جون خودتون مجبور کردید. من پیش شما نرس شما مرا خفیدید. خیلی آوردتونه بخیر آمدم کم ترمونه که مایم ساشنایم ای کور برو جنگا بی بچه خدا سالا سری کنه مالی خیاک خیلی نستون کتونه بگیرینو اینه باز زیادی او اکمده دادنی یا که پیچوندنی خیلی با شما موفقه سلامت باشه ای بازی روزی نماد خب سلامت باشه نصیب باشه چالش آینده با دخترو گیروسکوتر میشود بچه‌ها خیلی مهنت کردن وقتی هم گلوهاشون هم درمان شد یا کی نه یکی امیدوارم صحت باشن سلامت باشن همه وقت در خیلی کنش نه ناامید نمیکنیم خدا که خوردگیشون آ شود نصیب باشد با سحر زفترک میکنن با همین تمام بازی با همه شما معقول شد آخه ها پپسا تکنه